корҳои таъмири роҳҳои дохили маҳалларо сокинони деҳаи ситораи ҷамоати деҳоти навободи шаҳри Ҳисор асосан аз ҳисоби маблағҳои худӣ анҷом додаанд. Сокинон равона намудани пасандозҳои худро баҳри ободии як гӯшаи ватани маҳбуб кори хайру савоб дониста, дар ҳамовозии якдигар дар самти беҳтар намудани шароити зисташон тавассути ҳашарҳои дастҷамъона камари ҳиммат мебанданд. Ин аст ки дар доираи корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бошандагони деҳаи Ситора бештар аз 6 километр роҳҳои ҳудуди деҳаро бетонпӯш намуданд. баъди пурра анҷом ёфтани корҳои созандагӣ паҳноии роҳ ба 6 метр расонида шуда ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт таъмин карда мешавад. қабл аз ин сокинони деҳа ҷиҳати бемушкилӣ паси сар намудани давраи тирамоҳу зимистон як адад трансформатори нав харидорӣ ва васлу насб карда қисме аз кӯчаҳоро чароғон намуданд. бо саҳми анамин шахсони деҳа, шахсони соҳибкор, саховатпеша ва он ҷавонмардоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, аз ҳисоби муҳоҷирати меҳнатиҳо дар ин ҷо анамин роҳҳои деҳа зиёда аз 6 километр бетонпӯш карда истодаанд барои ободии деҳа, маҳал ва шаҳр, инчунин ободии диёрамон заҳмат кашида истодаанд. вусъат гирифтани корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва ободонӣ дар деҳотро сокинон аз тинҷиву осоиштагӣ дар мамлакат ва пайравӣ ба иқдомҳои созандаи роҳбари давлат маънидод намуда, минбаъд низ баҳри зебову назаррабо ва тадриҷан беҳтар кардани шароити зисташон дар маҳал корҳои созандагиро идома медиҳанд. аз сарҷамъӣ ва обод шудани роҳҳои деҳа сокинон хушнуд гардида иқдом гирифтанд дар оянда як бинои иловагӣ дар назди муассисаи таълимии деҳаашон ки аз 8 синфхона ва утоқҳои корӣ иборат мебошад сохта ба истифода диҳанд ва ҷиҳати рушди тарбияи ҷисмонии як толори варзишии замонавӣ низ бунёд намоянд.